наврӯз ҷашни эҳёи табиат, рамзи дӯстӣ ва пайвандгари дилҳост. дар ин айёми фархунда на танҳо суфраҳо ороста мешаванд, балки майдонҳои варзишӣ низ аз гармии рақобат пур мегарданд. имрӯз мо шуморо ба фазои як мусобиқаи бошукӯҳи миллӣ ошно мекунем, ки дар он паҳлавонон барои ғолибият қувва меозмоянд. рӯзи 22 март дар муассисаи давлатии наврӯзгоҳи шаҳри Душанбе мусобиқаи гӯштингирӣ бо иштироки беҳтарин паҳлавонони кишвар баргузор гардид. ин чорабинӣ бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва Федератсияи гӯштингирии Тоҷикистон доир шуда, бахше аз тантанаҳои Наврӯз ва рӯзи ҷаҳонии гӯштингирӣ ба ҳисоб меравад. имрӯз дар ин майдони пуршукӯҳ мусобиқаи ҷумҳуриявӣ аз рӯи анъанаҳои миллӣ баргузор гашта истодааст, ки мусобиқа бахшида ба рӯзи ҷаҳонии гӯштингирӣ, ки аз ҷониби Федератсияи байналмилалии гӯштингирӣ, яъне санаи 22 март рӯзи ҷаҳонӣ, яъне ки байналмилалии гӯштингирӣ эълон карда шуд. ин мусобиқа ба хотири ҳамин рӯз баргузор гашта истодааст. аз субҳи барвақт ҳавои наврӯзгоҳ ранги дигар дошт. садои карнаю сурнай, шӯру ҳаяҷони мухлисон ва интизори рақобатҳои ҷолӣ фазоро пур карда буд. ҳазорон дӯстдорони гӯштингирӣ ба ин макон ҷамъ омада паҳлавонони дӯстдоштаашонро дастгирӣ мекарданд. бо дастгириҳои ҳамешагии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва Федератсияи гӯштингирии Тоҷикистон имрӯз дар ин чорабинӣ тӯҳфаҳои хеле арзанда ба паҳлавонон ки пешбинӣ шудааст. аз он ҷумла шоҳҷоиза, автомобили барқӣ ва яхдонҳо, қолинҳо, телевизорҳо ва мошинҳои ҷомашӯӣ, ки хеле қиматбаҳо ҳастанд, ба паҳлавонҳо пешбинӣ шудааст. албатта ки мо дар баробари қабул гардидани қоидаи гӯштингирӣ, ки мо қоидаи гӯштингирӣ дорем ва имрӯз қоидаи байналмилалии гӯштингирӣ, ки имрӯз албатта амал менамояд, бо баргузор гардидани ин мусобиқа, яъне ки гум накардани анъана ва суннатҳои гӯштингирӣ, ин мусобиқа аз рӯи анъанаҳои гӯштини суннатӣ ва аҷдодонамон баргузор гардид, ки инам бошад барои дар оянда рушд додани анъанаҳои миллӣ ва намудҳое, ки мо имрӯз аҷдодонамон ба мо боқӣ мондааст, инам бошад ба хотири рушди гӯштингирӣ ва дар оянда зинда намудани суннатҳои мардумии Тоҷикистон мебошад. мусобиқа аз рӯи қоидаҳои варзиши суннатӣ доир гардид, яъне ғолиб танҳо дар сурати рақибашро ба тахтапушт хоб мондан бо баҳогузории ҳалол муайян карда мешуд. рақобатҳоро доварони Федератсияи гӯштингирии Тоҷикистон аз рӯи қоидаҳои суннатӣ ин варзиши аҷдодӣ ҳакамӣ намуданд. барои ҳар як рақобат 10 дақиқа ва барои шоҳҷоиза 20 дақиқа вақт ҷудо шуда буд. албатта чӣ хеле ки ба ҳамаго маълум аст, Федератсияи гӯштингирии Тоҷикистон дар якҷоягӣ бо мақомоти иҷроии ҳокимияти давлати он шаҳр ноҳияе ки чорабинӣ бахшида ба рӯзи Наврӯз гӯштингирӣ баргузор менамоянд, дархост пешниҳод менамоянд ва федератсия доварои худро ба он чорабино сафарбар намуда, он чорабиноро дар тибқи суннати гӯштингирӣ мо доварӣ менамоем ва федератсия ҳама вақт омода аст ки доварои худро ба он чорабиное ки дархост пешниҳод менамоянд сафарбар намояд. албатта чӣ хеле ки медонем, гӯштини мо ин гӯштини таърихӣ, яъне ки аз анъанавӣ рушд карда истодааст. мо хостем ки бахшида
ба рӯзи ҷаҳонии гӯштин аввалин ки ҷашн ҳаст аз рӯи ҷашну маросимҳои яъне ки қадима баргузор намоем. мусобиқа бо ҳунарнамоии кӯдакон ва наврасон оғоз ёфт ва тибқи анъана онҳо бо рӯҳияи баланд ва орзуи пирӯзӣ ба майдон баромада нишон доданд ки ояндаи гӯштингирии Тоҷикистон дурахшон аст. ҳар як партофт натиҷаи меҳнат ва ҳар як ҳаракат самараи тамрини пайваста мебошад. имрӯз кӯдаканд, фардо қаҳрамони миллат хоҳанд шуд. رقابت‌های من امروز بسیار هم خوب بودن. ما به این مسابقات گوشتینگیری آمدیم که رقابت نماییم و از هنر خود را بسنجیم. واقعا هم اینجا عید نوروز عیدی است که برای ما نورسان ذوق دارد. این ذوق ما را به میدان گوشتینگیری آورد که من حاضر در رقابت می‌نمایم و در این میدان من اولین رقیب خود را مغلوب نمودم و می‌خواهم که بر مقابل رقیبان خود دست بالا گشته در مسابقه جایزه را به دست بیارم. من در عید نوروز نقشه های دارم که از دیگر دولت ها از جمهوری ازبکستان و قزاقستان رقیبان خود آیند با آنها را مغلوب نمایم و عید نوروز در تاجیکستان بسیار هم مشهور است و من میخواهم که غالبیت را در مقابل رقیبان خود به دست آورده صاحب اقدام تحفه های نوبتی هم بگردم. عید نوروز به همه هموطنان خودمان مبارک میگویم. дар мусобиқа паҳлавонон аз тамоми манотиқи кишвар ва инчунин аз давлатҳои хориҷ аз ҷумла Эрон ва Русия иштирок намуданд. миёни онҳо чеҳраҳои шинохтаи гӯштингирӣ ҳузур доштанд. бародарон Хуршед ва Ҷаҳонгир Маҷидово, Ҳақназар Назаров, Мулло Раҷаб Халифаев, Шариф Назриев, Мансур Раҳмон, Шодмон Ризоев, Субҳиддин Халилзода, Наврӯз Каримзод ва дигарон аз ҷумлаи он паҳлавононе маҳсуб мешаванд ки дар майдони имрӯза ҳунарнамоии боло нишон доданд. ҳар яке бо таҷриба, услуб ва иродаи худ ба майдон баромада ҳунарнамоӣ кард. чунон ки медонанд ин гӯштин якум гӯштини 2026 мебошад ки дар пеш бисёр гӯштинҳо аст. мақсад як 10-15 гӯштингар аз пеш моро интизор аст. дар дигар мусобиқаҳо кӯшиш мекунем ки сазовори шоҳҷоиза, сазовори иноҳумои тӯҳфаҳои наврӯзӣ гардем. аз фурсати муносиб истифода бурда тамоми мардуми шарифи Тоҷикистонро ба иди наврӯзи байналмилалӣ табрику таҳният гуфтаниям ва чӣ хеле ки ба ҳамагон маълум аст аз тарафи аз ҷониби пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон гӯштинги миллӣ рӯзи 22 март рӯзи ҷаҳонӣ шуд ва чӣ хеле ки имрӯз шоҳид гаштем дар ин толор мусобиқа ба рӯзи ҷаҳонишавии гӯштингирӣ баргузор гардид ки чӣ хеле ки ба ҳамагон маълум гашт дар сатҳи як хеле хуб анъанаҳои суннати миллӣ баргузор гашт ки гӯштингирии худаш як сатҳи байналмилалӣ ҳам гирифтагӣ бошад. ин суннати миллии гӯштингирии Тоҷикистон мебошад ва чӣ хеле ки мо дидем хеле варзишгарон бар як омодагии ҷиддӣ дар ин мусобиқа баромад карданд ва фикр мекунам ки доварирам адолатона баргузор шуд ва он нафаре ки меҳнату заҳмати арақи ҷабин дар толор рехта буд дар ин майдон ғолиб ва ҷоизадор гашт. дар давоми беш аз 5 соати мусобиқа мухлисон шоҳиди рақобатҳои пуршиддат ва партофтҳои зебо гардиданд. арзан интизор аст. рақобати Шариф Назриев бо Мансур дигар кишварҳо аз он ҷумла ҷумҳурии Исломии Эрон ҳам як рӯз духтар ворид майдон шуда буд ки зинда будем ва ин тантанаи гӯштингирӣ аст дар майдони имрӯза. наворҳои такрорӣ ҳам инҷо аз ҷониби ҳамкорони мо.
бале дӯстони азиз, ҳавои мусоид, бисёр ҳавои хуб барои паҳлавонон ва инҷо як ҳаракати хеле олӣ аз ҷониби Алишер ва тавонист ки ҳарифашро инҷо таслим. барои паҳлавонони арзандаи майдони имрӯза аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе тӯҳфаҳои арзишманд муқаррар шуда буд. бояд гуфт ки паҳлавононе ки рақобатҳояшон бо натиҷаи мусовӣ хотима ёфт аз тӯҳфаҳо бенасиб монданд. чунин рақобатҳо албатта дар майдони имрӯза хело ҳам зиёд ба чашм мерасид.